салом бинандагони гиромӣ, рӯз ба хайр. барномаи навиди бомдодӣ аз душанбе тақдими шумо мешавад. имрӯз 2 ноябр аст ва соат ба вақти душанбе 11. ман Сарвинози Рӯҳло ҳастам ва то чанд дақиқаи баъдӣ шуморо бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. беш аз 200 муҳоҷире ки барои шаби 31 октябр ва 1 ноябр чиптаи парвоз аз фурудгоҳи Домодедовои Москав ба Душанберо доштанд, ба Тоҷикистон парвоз карда натавонистанд. ду ҳавопаймои ширкати Somon Air ки қарор буд барои овардани муҳоҷирон бираванд, аз ҷониби Русия иҷозаи парвоз дарёфт накарданд. дар фурудгоҳ ба муҳоҷирон гуфтанд ки бинобар хавфи афзоиши коронавирус барои чанд рӯз парвозҳо манъ шудааст. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд барои парвозҳои чартери ба Русия музокира ҷараён дошт ва дар охирин лаҳза натавонистанд ба мувофиқа расанд. як масъули вазорати нақлиёт бо шарти зикр нашудани номаш ба Радиои Озодӣ гуфт ки касе интизор надошт ки Русия чунин тасмим мегирад. парвозҳои маъмулӣ миёни Тоҷикистон ва Русия аз охири моҳи март қатъ шуд. то ин муддат танҳо тариқи раисҳои чартерӣ афроди ниёзмандро аз Русия ба Тоҷикистон оварданд. зимнан дар як рӯз дар Русия 18665 нафарро ҳамчун гирифтор ба бемории коронавирус сабт карданд. аз оғози пандемияи коронавирус ҳеҷ гоҳ дар Русия дар як рӯз чунин шумори гирифторон сабт нашуда буд. рӯзи якшанбе мақомоти Русия гуфтанд ки теъдоди умумии гирифторони коронавирус ба 1,600,000 нафар расидааст. ба гуфтаи онҳо беш аз 1,200,000 нафар шифо ёфтааст ва наздики 29,000 нафар аз ин беморӣ фавтидааст. дар Русия ки бештар аз 1 миллион муҳоҷир кору зиндагӣ мекунад, аз ин рӯ вазъ дар ин кишвар ҳамеша барои Тоҷикистон бетаъсир намемонад. беларус низ аз 1 ноябр марзҳояшро қисман бо кишварҳои ҳамсояаш баст. бисёриҳо бар ин назаранд ки бастани марз ангезаи сиёсӣ дорад, аммо кумитаи марзбонии Беларус гуфт ки бо ҳадафи пешгирӣ аз сирояти шаҳрвандон аз коронавирус марз баста шуд. вазъи гирифторшавии сокинон ба коронавирус дар Аврупо низ беҳ нест. мақомоти тоҷик мегӯянд нигаронии вазъ дар Аврупо ҳастанд. сирояти беморӣ дар Тоҷикистон кам шудааст. як суҳбате доштам бо Наврӯз Ҷафаров, сардори раёсати амнияти санитарию эпидемиологӣ, ҳолатҳои фавқулода ва кӯмаки фаврии тиббии вазорати тандурустӣ. нахуст аз ӯ дар бораи тавони озмоишгоҳҳои кишвар дар мавриди ташхиси гирифторони ин беморӣ пурсидам. бо ворид гардидани таҷҳизоти зарурӣ, омӯзонидани мутахассисони соҳа, аллакай айни замон дар заминаи муассисаҳои табобативу профилактикии давлатӣ 10 озмоишгоҳ фаъолият бурда истоданд. дар ҳар як минтақа ҳолатҳое буд ки танҳо як озмоишгоҳ, масалан дар худи моҳҳои май, июн, июл як озмоишгоҳ метавонист ки мисол шабонарӯзӣ бо иваз намудани персонали техникӣ, кормандои техникии худ, яъне ки озмоишгарон, то 1000 тест, 1200 тест мемонда. баъдан бо васеъ шудани иқтидор, яъне ки дар вилоятҳо аллакай ҷобаҷо кардани озмоишгоҳҳо, агар ба ҳисоби миёна дар як дастгоҳ, дар як мондан, ба як гузоштан, агар мо аз 36 то 74 намунаро барои озмоиш гузорем ва ҳаминро агар 2 карат ё 3 карат такрор кунем, яъне ки ҳар як озмоишгоҳ дар як шабонарӯз бо назардошти риояи тартиб ва талаботҳои бехатараи биологӣ, ҳар як озмоишгоҳ айни замон аз 250 то 400 намуна дар як озмоишгоҳ гузоштан дорад. натиҷаи ташхиси тести сокинон бо санад ба онҳо дода мешавад ё ба шакли дигар? дар муассисаҳои табобатии профилактикӣ дар асоси роҳхат ки гуфтем, албатта пеш аз ҳама аз натиҷаи озмоиши супоридашуда худи муассисаи тиббӣ хабардор карда мешавад, нафаре ки аз онҷа муроҷиат кардааст. хоб ғайр аз ин дар дафтари ба қайдгирӣ ному насаб, ҷинс, рақами телефон, суроға, рӯзи супоридани ташхис ва рӯзи гирифтани ҷавоб ва натиҷа муайян карда мешаванд. хоб нафарое ки бо роҳхат омадагӣ ҳастанд ё ин ки худи муассиса мисол ҷамъоварӣ карда оварда супоридагӣ аст, бевосита ҳам натиҷа рост ба ҳамин муассиса меравад.
خب غیر از این نفری که خودش مراجعت کرده است توسط تلفنی اگر که مثال حجت لازم باشد آماده از خود همین مؤسسه باز حجت را میگیرد میبرد، یعنی که تصدیق خود را یا اینکه این کاری سرایت را گرفته میبرد. یادآور میشیم که شمار گرفتاران کرونا ویروسی نو در تاجیکستان تا شام 1 نوامبر به 11054 نفر رسید. مسئولین وزارت تندرستی تاجیکستان گفتند که در شبانه روز اخیر 37 موردی ثبت شده بیماری را قید کردند. با اطلاع رسمی تلفات از بیماری در تاجیکستان 82 نفر است. مقامات میگویند 10283 نفر شفا یافتند، اما متخصصان به امور رسمی درباره بیماری کووید 19 در تاجیکستان شبهه دارند و میگویند تعداد گرفتاران تلفات به مراتب بیشتر از آن است که وزارت تندرستی اعلان میکند. مقامات تاجیکستان سبب اصلی افزایش قیمت مواد غذایی در این کشور را ناکافی بودن تولید داخلی و به افزایش نرخ مال‌های وارداتی ربط دادند. این در حالی است که 1 ماه اخیر ساکنان از گران شدن نرخ خوراک از جمله آرد و روغن و شکر نگرانی می‌کنند. اشوربای صالح‌زاده معاون اول وزیر رشد اقتصاد و سودای تاجیکستان به رسانه‌ها گفته است در این مدت در داخل تاجیکستان 15000 تن روغن رستنی تولید شده. این در حالی است که نیاز کشور 115,000 تن است. با گفته معاون اول وزیر رشد اقتصاد و سودا، همچنین نیاز این کشور به شکر 100% از حساب واردات تامین می شود و تا پایان ماه سپتامبر 120,000 تن شکر به تاجیکستان وارد شده است. افزایش نرخ آرد نیز به نرخ صادرات این نوع محصولات در قزاقستان بستگی دارد که در مقایسه با اوایل امسال نزدیک به 4% گران شده است. мариямби назриева сокини шаҳри кӯлоб то 8 моҳи пеш дар хонаи вайрона мезист. баъд аз гузориши радиои озодӣ дар моҳи декабри соли гузашта мақомот ба ӯ хона сохта доданд. назриева дасти кам 20 сол нома ва ордени шарафи писараш дар даст пушти дар ин мақомоти расмӣ мегашт. писараш дилшод сафаров соли 1998 ба ҳайси сарбози горди миллӣ дар амалиёти ба зидди генерали ошӯбгар маҳмуд худойбердиев дар соли 1998 иштирок кард ва кушта шуд. ҳамкоромон маҳмудҷон раҳматзода бо мариямби назриева суҳбат кард ва ҳоло гузориши ӯро тақдими шумо мекунем. мариямби назриева сокини 71 солаи шаҳри кӯлоб то 8 моҳи пеш дар хонаи садамавӣ ба сар мебурд. баъди як гузориши радиои озодӣ мақомот ба мариямби назриева хона сохта доданд. баъди гузориши шумо худо парвардгорим аввал шуморо баракат бата худо ки من همین رادیو ازادی را شنویدم، بعد خیلی داوداو کردم، شما را هم یافتم. 21 سالی که من داوداو کردم در مبین به نظرم که یک روز گذشت. در دوام 21 سال من یگان کس مرا گوش نکرد، مثال یاردمم نکرد. تا نشری گزارش мариямби назриева номаҳо ва ордени шарафи писари қурбонияш дар даст пушти дари мақомотро 20 сол гашта аст. писараш дилшод сафаров сарбози гвардияи президентӣ моҳи ноябри соли 1998 дар ошӯби маҳмуд худойбердиев дар шимоли тоҷикистон кушта шуд. пас аз марги писари мариямби дар яке аз обхези манзили зисти хонавода нимавайрон шуд ва кӯмакхоҳии мариямби аз мақомот барои таъмири хона оғоз ёфт. сохтмони хонаи нави мариямби назриева моҳи пеш анҷом шудааст. ҳоло ӯ дар хонаҳои навсохт зиндагӣ мекунад. аммо шикоят дорад ки хонаашро то охир таъмир накарданду яхдону телевизиори кӯҳнааш оварда доданд. холодильникаи намижаш камтар кор мекунад, иҷош тамоман кор намекунад. гарм места, идами боло камтарак хунук места. хай холодильникам як мо якним огӯё ки кор фармудем ки иҷаш кор кард, иҷа ки кор накардак, дига киштемш. гуфтем хай вайронай чи дар дорад дига намедонемш. инам тестодагии холодильникаш. ина як телевизор моварданаку. ина телевизораш. телевизора оли мо нақапидем, ҳуиш накардем. дар шаҳрдории кӯлоб гуфтанд ки сохтмони хонаи ӯро мақомот ба анҷом нарасондааст. ба гуфтаи масъулин ба ин зан чӣ додаанд ва чӣ надодаанд хабар надоранд. ҳоло бароятон дар бораи қурби асъор дар тоҷикистон мегӯем. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 2 ноябр чунин таъин кардааст. арзиши 10 рубли русӣ барои имрӯз 1 сомонию 30 дирам, 1 доллари амрикоӣ 10 сомонию 33 дирам ва фурӯши 1 евроро 12 сомонию 7 дирам муқаррар кардааст.
бинандаҳои гиромӣ, ин буд чанд хабару гузориш аз Тоҷикистону ҷаҳон дар нашри имрӯзаи Навиди Бомдодӣ аз Радиои Озодӣ. Баъди чанд соати дигар ҳамкорони моро бо хабару гузоришҳои тоза интизор бошед. хайру хушна мекунем.